соли гузашта дар тоҷикистон 700 созмони ҷамъиятӣ фаъолияти худро қатъ кардааст ки ин ба нафъи демократисозии ҷомеа нест. ин нуқта дар ҳамоиши таҳти унвони ҷомеаи шаҳрвандии иттиҳоди аврупо тоҷикистон таъкид шуд. аммо намояндагони мақомот баста шудани созмонҳои ҷамъиятиро ба сабаби дубора ва саривақт сабти ном накардан рабт медиҳанд. инҷо садо дод ки бисёр ташкилотҳои ҷамъиятӣ баста шуданд. ин ҷанбаи ҳуқуқӣ надорад. бисёри онҳо бо сабаби набудани маблағ баста шудага ҳастанд. шумо медонед ки тибқи қонунгузории миллӣ онҳо мустақил ҳастанд. онҳо дар вазорати адлия худро ба қайд мегиранд, низомномаи худро пешниҳод мекунанд ва ба фаъолият сар мекунанд ва онҳо асосан тибқи лоиҳаҳо кор мекунанд ва агар вақт лоиҳа ки тамом шуд, фаъолияти онҳо ба охир мерасад. вуқӯи бархи ҳодисаҳо дар тоҷикистон боиси канда шудани равобити мақомоти давлат бо ҷомеаи шаҳрвандӣ мешавад ки барқарор кардани он муддати тӯлонӣ ва сармояи зиёдро тақозо мекунад. Взаимодействие государственных органов и гражданского общества периодически находится на стадии острого напряжения. равобит миёни мақомоти давлат ва ҷомеаи шаҳрвандӣ давра ба давра дар ҳолати шиддати сахт қарор мегирад. бале ҳастанд чунин давраҳое ки ҳодисаҳое рух медиҳанд ки паёмад дорад. масалан ҳодисаҳои ахири хоруқ ва ба ин монанд. якбора робитаҳо канда мешавад. намедонем ба ин ҳолатҳо чӣ гуна муносибат кунем. ба фикри ман баръакс дар чунин ҳолатҳо ба ҳам омада ҳодисаи рухдодаро баррасӣ кунем. фикр кардан дар кор ки ба ин ҳодисаи пешомада чӣ кор кунем. зеро муҳим аст ки намояндагони мақомоти давлат дар ин ҳолатҳо фикри моро ҳам шунаванд. Как можно помочь, например, в данной ситуации, как бы государственным органам урегулировать те или иные вопросы. бархе ширкатдорони ҳамоиш таъкид карданд ки ҳамкории созмонҳои ҷамъиятӣ бо мақомоти давлат дар сатҳи зарурӣ қарор надорад. дар ин маврид чанд омили аслиро ном мебаранд. ама хел роҳбароне ҳастанд ки онҳо намефаҳманд ё тарс доранд ё боварӣ надоранд. ин як миқдор вақта мегирад ки як шинос шуда фаҳмонида зарурияти ҳамкориро фаҳмонем. масалан бо вазорати мудофиа, бо ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон барои пешбурди ҳуқуқи хизматчиёни ҳарбӣ мо ҳамкорӣ дорем. лекин бисёри вақт дига мақомотҳои давлатӣ вақте ки маводҳои мо мехонанд, инчунин маводҳои танқидии мо як эрод мегиранду аз ҳамкорӣ бо мо даст мекашанд. бархе дигар аз ширкатдорон бар инанд ки баръакс нисбат ба 8-10 соли қабл дар ниҳодҳои давлатӣ дарки ҳамкорӣ бо ҷомеаи шаҳрвандӣ бештар шудааст. ҳарчанд ба гуфтаашон ин ҳамкорӣ чандон муассир ҳам набошад, вале вуҷуд дорад. инҷо медонед масъала ду паҳлӯ дорад. гап дар сари ин аст ки барои ин ки дар симои ташкилоти ҷамъиятӣ кадом як сохтори давлатӣ шарику ҳамкори худа бинад, бояд зарфияти ташкилоти ҷамъиятӣ ба он сатҳе бошад ки ӯ тавонад дар сатҳи нафароне ки тасмимгиранданд тавонад суҳбат кунад, масъалагузорӣ кунад, тавонад ҳамкор бошад. чӣ масъалаи зарфият ҳам ҳаст. масъалаи зарфият ҳаст, дарки мавзӯъ аст. мисол мо бояд иқрор шавем ки имрӯз сатҳи ҷомеаи шаҳрвандӣ ҳам на он сатҳе аст ки мо мехоҳем ки бошад дар ҳақиқат. намояндаи доимии созмони милали муттаҳид дар тоҷикистон гуфт созмонҳои ҷомеаи шаҳрвандӣ аз шарикони муҳими мо дар тоҷикистонанд ва мо то соли 2036 ба онҳо таваҷҷӯҳи бештар хоҳем кард.